ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд нам мошинои наву рӯӣ кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар ватсапи экранмуда рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, дута Opel Astra J ҳастад ки бо нархҳои арзон ҳастад. мерседесҳои сечка биёмӣ бо нархи арзон ва прайсҳои бо нархи арзон ҳастад ки сарошон фурӯшӣ ҳастад. мошинои Lacetti фурӯшӣ ҳастад. Corolla фурӯшӣ, Corolla сафед, Daewoo Matiz ҳастад. дӯстони азиз, Opel Vectra A бо нархи бениҳоят арзон ҳастад. мерседесҳои Zaychik ҳастад. Opel Astra F Sedan, яъне ки коробкаш автомат ҳастад. ВАЗ 21099 ҳастад ки бо нархҳои арзон. Daewoo Nexus ҳастад. инои зӯобши мошинои советски, мошинои аз Тоҷикистон ва аз мошинои аз территорияи Россия нархҳои арзон кардем, қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имза бошад 107 сомону 50 дирҳам. дӯстони азиз, мо бошад навори имзаро сар мекунем. мегзарем ба навори мошини фурӯшӣ. маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастад баъдрон ки светои сафед срочно беҳтарин ҳолат мошин як даст гаштагӣ. соли 1995 ҳастад ки суҷифориш газ бензине, моториш 1.6 литре, коробка механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин. дӯстони азиз, мошина ҳуҷҷатош буштаги ҳастад. моторш мегӯяд нав ҳастад, коробкаш мегӯяд соз, 4 та балон мегӯяд 80% ҳастад. мошин мегӯяд кузуфно ягон кор надорад. мошин ҳамаи расходаш мегӯяд кардагӣ ҳастад, фақат ғайри ҳуҷҷат. дига ҳамаи корш мегӯяд кардагӣ ҳастад. мошин ягон мақсад ки хеле расходи лишни надорад. нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯем, бо мақсад ки муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи бахшда. Daewoo Nexia 95 сол, беҳтарин ҳолат, нархш 15000 ҳастад, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои TCL дастӣ ахираш 89 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 35, ин ҳашта WhatsApp дорад. мошин мегӯяд ба саволу ҷавобш мегӯяд, мошин мегӯяд кузуфно мегӯяд созай, фақат камбуди ҳуҷҷатай. шахсоне ки мехарен срочно маромад занг занед, маълумотои бештар аниқша аз рақамҳошон гирен. ва кадоме ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ доранд, хона, замин, квартира, ягон барои реклама кардан, ягон чизи фурӯшӣ, маромад дар рақамҳои болобуда WhatsApp дар рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳастад баъдрон ки мошинои советски молодёжни срочно фурӯшӣ беҳтарин ҳолат. соли 1994 ҳастад ки суҷифориш бензини хӯлияи, моториш 1.6 инжектора, коробкаш механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ, утилизатсия кардагӣ, дута балони пеш пачка, дута балони ақиб мегӯяд 80%, яксола ҳуҷҷат утил кардагӣ. дӯстони азиз, мошин мақсад ки беҳтарин ҳолатай. нархи мошина мегӯяд 20 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Тавелдара. дӯстони азиз, нархи мошин 20 бо муомила дорад. ва вариантҳои алиша мешавад ба ягон мошинои 06 ёки 07 мегӯяд, сайсияни хуб бошон мегӯяд алиш мекунем, ёки ба ягон Opel вариант алиш мешавад. Opel ёки 07 ёки 06 алиш мешавад. яксола ҳуҷҷат кардагӣ, утилизатсия кардагӣ. дӯстони дута балон печка мақсад нав ва дутагаш ақибош 80%. мошин мегӯяд ягон ҷои пӯсидагӣ варид надорад. нархш 20 бо муомила қарор дорад дар ноҳияи Тавелдара. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ ахираш 00 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 99, инашам кор мекунад, инашта WhatsApp доранд. оиди мошини ВАЗ 21099 ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳошон занг занед, ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам. дӯстони азиз, срочно нашо сумош муомилаи хуб дорад. маромад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад баъдрон ки дар кузуфи Sedan, коробкаш автоматай. соли 1997 ҳастад ки суҷифориш газ бензине, мотори 1.8 литре, коробкаш баъдрон автоматай. мошин мекунад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ, светои вишнои олучаги свет, салон тоза. мошина дӯстони азиз срочно фурӯшӣ ҳастад. коробкаш автоматай. бисёр одамо хоҳиш карда буданд. нархи мошин мегӯяд 33000 сомон ҳастад, боз мақсад ки муомила дорад. 4 дискакҳои фасон. хоб ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. дӯстони азиз, нархш 33 та, боз мақсад ки муомила дорад. якумаш рақамҳои Мегафон дастӣ ахираш 55, рақамҳои сервисшона кор мекунад. дуюмаш рақамҳои 95, инашта WhatsApp дорад. мошин дар Калхозобод, коробка автомат, ҳуҷҷат ва утул кардагӣ, 97 сол, 1.8 мотор, коробка автомат. мошин
беҳтарин ҳолат мошин тайёра медори фақат ҳайкинги. Оидам Opel Astra шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои поёмда занг занед ё дар WhatsApp шуд ҳамаи маълумотро фаҳмида худтон гиред марама. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla як светои сафед срочно. Соли барои 2005 сол астае ки сӯзишвориш бензин газа моториш 1.5 литра коробка автомата мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз мошина мегад моториш мегад вагона 1.5 вагон. Мошин дӯстон азиз документош мегад кам мондаги астае. Утул кардагӣ нестае. 4 дискакои фасод светои сафед, кондиционер, электропакет ва дигар чизи лозимӣ. Мақсад ки документош кам мондаги аст, намедонам чанд қадар мехе нагуфтиян. Нархи мошин мегад 65000 сомон. Боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо дӯстон азиз WhatsApp ҳам доранд. ҳам номеро кор мекунанд, ҳам WhatsApp ҳам кор мекунанд. Мошин дар шаҳри Бухтар қарор дорад. Хайр акн нашуд коробкаша рафта худтон аз пеш бирем. Мошина кузовной мегад хесод аст. Бо рафта дӯстон азиз аз пеш бирем. Мошина мегад кондиционераш ях кор мекунад. Хайр оз дар кори дар тобистон лозим аст. нархи мошин 65 то қасуми холӣ дар шаҳри Бухтар марамат занг занед. одамое ки ҳамин навори моро тамошо доред, агар ки дар ҳамин навор мошини маъқуле ки наёфта бошед, мақсад ки дар комментар ҳастед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Я лайка занед, дар навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузофи седан светои мақсад ки нуқрагӣ металл. соли барои 1999 астае ки сӯзишвориш газ бензин мотора 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мегад пеш ва ақиб мегад задагӣ нестае. Мошин документош бушдаги аст. Мошин светои намхели алюмини свет. нархи мошин мегад 43500 боз муомила дорад. 99 сол. балон ҳолати кори салон тоза. пеш ақиб мегад задагӣ надорад. хоб мошин ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. нархи мошин гуфтем 43500 бо муомила савдош дар назди капоти мошин. беҳуда мегад занг назанед, фақат харидори аниқ. ин рақамҳои тиселшон шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед занг занед маълумотро гирем. лайк азанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Mercedes Zaychik яъне ки Е-класс аз светои серебристи. соли барои 1998 астае ки сӯзишвориш газ бензин моторша 2.8 гуфтаги астае. соҳибшон коробкаш мегад автомата. мошин ҳуҷҷатош нестае. дӯстон бучдаги астае. балоншам яъне ки безеб хай миёна бигем дӯстон азиз. мошин ҳолаташ назу на безеб миёна. нархи мошина мегад 32000 мегад. бо мақсад ки савдои хуб мегад мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. таърихи телефон мегад маълумотша ҳамаша мегад фаҳмода метиҳам. аки хариди састении хариди 40000 50000 нест дӯстон азиз. мошин ҳамин нархшда арзанда 32000 мегад. хай бо арзонтар мекунем. мумкин то 25 ҳам гирин шавад. хоб ин раста рақамҳои мегафони соҳибшон кадоме ки конкретан харидор аст то қасуми холия мегад фақат срочно марамат метавонед ки занг маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes C-ка бадрон срочно. соли барои 1995 астае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад гази Euro 4 дорад. хадавот мегад суд астае. документош мегад бучдаги астае. светои хеле серебристи дискакои фасон. мошин нархаш 32000 сомон аст. боз мақсад ки муомила дорад. ин нархи мошинам 32000 азиз. хай як бампериш камтар кор доштае. бо мақсад ки муомила дорад. мошин дар шаҳри Душанбе нашам. кадоме ки мисол сечка хараки аст дар нархи арзон кади марамат занг занед маълумоти пураша гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz светои намхели зардак. соли барои 1999 астае ки сӯзишвориш мегад ҳам газ ҳам бензин. объём мотораш мегад 1 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошина мегад краскаша нав кадаги астем. моторш мегад соз. салоншам тоза кастае. балоншам ҳолат кори дӯстони азиз краскаш главни нав. хоб нашуд документош ягон чӣ гуфтагӣ неста. нархи мошин мегад 19000 сомон аст. боз мақсад ки муомилаи хуб дорад. нархи ҳамин мақсади мошин Daewoo Matiz 19000 аст. бо муомила дорад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбеда. рақамҳои соҳибшон аст мегафон марамат занг занед маълумотша гирем. одамое ки мошини фурӯшӣ дорен хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан марамат дар рақамҳои болобуда аст 20 дар роҳи мо реклама мекунем. ин рақамда ҳам WhatsApp ҳам Telegram ҳам имо дӯстон азиз пайваст дорем. марамат чизе бошад роҳи реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузофи хэтчбек. соли барои 1999 астае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин
4 та балон нав. Салон тоза светои серебристӣ. Нархи мошин мегӯяд 35000 сомон аст. Неки дидара аст дӯстони азиз, бо мақсад ки арзон мешавад. нархи ҳамин асраҷӣ 35 та мақсад ки дидара аст, бо муомила дошта нашуд. мошин мегӯяд хеле сода дӯстони азиз, хеле капоти пешаш лакаш сӯхтагӣ будааст. خب خاک نرخش دوستان از ارزونه نکی دراسته کدام یکی مثلا ماشین سپورتیوی رنگی سپورتیوی اسرجی نمیخلی همون دیزاین فقط که در دارد. خب ماشین قرار داره در نوعی رشد. این رقمش نسته و ویلون شخصانی که میخرین اگه اون سوال داشته باشید اویم اسرجی فهمیدم برام از این ماشین میگه 100 فایده میگیرید فقط همین که معامله داره. میگذاریم با دهم ماشین فروشی اوپل وکترا آ سویتای اولوچاگی سویتای ویشنوی ماشین دوستان عزیز ساز است. соли бароишаш мегӯяд 1990 сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литр коробка дӯстони азиз механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд дӯстони азиз на састани зуд на бе ҳолати миёна дӯстони нархи мошин 9500 сомон Opel Vectra A нархи мошин чӣ хеле гуфтам арзон 9500 сомон қарор дорад дар ноҳияи Honda аки мошин дӯстони нархҳои хеле 3300 нест неки арзанда барои ягон кор рафта омадан барои ягон мақсад ки корҳои ҳамин деҳот мешавад нархи мошин арзанда бу ҳамирам муомила мекунанд 9500 дар ноҳияи Ёвон рақамош насай 9339 дар ин рақамҳо занг занед то қад сумми холия алиш намешавад марамат занг занед одамое ки навори моро тамошо кардаи ҳастед дӯстони азиз агар ҳамин наворда мошини маъқуле ки наёфта бошем дар ин боло нависед ки дар ҳамин поёи компютер ки чӣ мақсад ки маркаи мошин дар кор ҳастад мо пешкаштон мекунем яллакира дар ин надоред наворро то охираш тамошо кунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон срочная дӯстони азиз мошини Chevrolet Lacetti соли бароишаш 2008 сол аст ки сӯзишвориш бензини холияи мотораш 1.6 литр коробкаш автомат мошин мегӯяд дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошина мегӯяд фақат мегирӣ ҳай мекунӣ ягон расход намекунӣ дӯстони азиз мошин мегӯяд як моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат мондагӣ ҳастай утул мегӯяд кардагӣ ҳастай салон мегӯяд тозакай кондитсионер электропакет балон ҳолати кори 4 дискакои фасон фарои хеле нав дӯстони азиз яъне ки фарои люк мегӯяд дӯстони азиз хоб яъне ксенон ҳай мошина хеле расход мегӯяд кадагӣ ҳастай расходи хеле кадагӣ ҳастай ва мегӯяд то қад сумми холия алиш намешавад агар ки конкретна харидори аниқ боша мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем нархи мошин мегӯяд 36 та муомилаи хуб мегӯяд мекунем мошин дар душанбаи пойтаҳт қарор дорад коробка дӯстони автомат бензини холӣ 2008 сол Lacetti хоб ин ҳамин рақамҳои сӯшон ҳастанд мегафон ахираш 00 шахсоне ки мехарем маълумот занг занед касе ки мошини фурӯш дорад дар рақамҳои ватсап рӯйка реклама мекунем ин буд навори 11 мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо